Хулосаи хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Ахбори Озодӣ ман, Зарангези Наврӯзшоҳ, бо ҳамкоронам аз Душанбе ва Прага манзури шумо мекунем. Салом, бинандагони гиромӣ. Имрӯз 6 июн аст ва мо дар барнома ин гузоришҳоро дорем. Падари навраси гумшуда аз ноҳияи Восе мегӯяд, баъди нашри гузориши Озодӣ фарзандаш аз Душанбе сиҳату саломат ёфт шуд. Дар ҷараёни сафари Сергей Лавров ба Душанбе мақомоти Тоҷикистон вазъу ҳуқуқи муҳоҷиронро дар миён гузоштаанд. Ва модар келини собиқи оиларо дар латтукӯби духтари хурдсолаш гунаҳгор медонад. Келин айбномаро қабул надорад. Чӣ туҳматҳои дар ҳаққи ма карданд, дар прокуратура доданд, дар суд доданд, дар ким ки ҷо навистанд, ҳама аризаҳошона санҷидан биромаданд. Барномаро бо як хушхабар оғоз мекунем. Шаҳроми Саъдӣ, навраси гумшуда аз ноҳияи Восеро, волидон дар Душанбе пайдо карданд. Чанд рӯз пеш Радиои Озодӣ аз нопадид шудани ин навраси 15-сола хабар дода буд. Саъдӣ Камолов, падари Шаҳром, ки гуфта буд, писараш аз рӯзи 18 май бедарак аст, имрӯз дар суҳбат бо Озодӣ гуфт, ӯро шаби гузашта аз як нуқтаи шустушӯи мошинҳо дар Душанбе пайдо карданд. Ба гуфтаи ин падар, соҳиби як мошин аксҳои Шаҳромро дар гузориши Радиои Озодӣ дида, ӯро шинохтааст ва ба волидонаш хабар додааст. Тамоми ин рӯзҳое ки волидон Шаҳромро ҷустуҷӯ мекарданд, ӯ дар нуқтаи мошиншӯӣ кор ва шабро ҳамон ҷо рӯз мекардааст. Падар мегӯяд, вазъи писараш хуб аст. Ҳамкорони мо ин мавзӯъро пайгирӣ доранд ва ҷузъиёти дигарро дар барномаҳои оянда пешниҳоди шумо мекунем. Ва дар Душанбе мулоқоти президенти Тоҷикистон бо вазири корҳои хориҷии Русия баргузор шуд. Эмомалӣ Раҳмон дар ин дидор бо Сергей Лавров чанд масъалаи марбут ба ҳамкориҳои дуҷонибаро зикр намудааст. Пештар, субҳи имрӯз, Лавров бо ҳамтои тоҷикаш Сироҷиддин Муҳриддин мулоқот дошт ва дар он аз вазъи имрӯзаи муҳоҷирони тоҷик ёдрас шуд. Аз ҷараёни сафари вазири рус ҳамкоронамон Алишер Зарифӣ ва Барот Юсуфӣ гузориш медиҳанд. Вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон дар дидор бо ҳамтои русаш масъалаи муносибат ба муҳоҷирони тоҷик дар Русияро муҳим донистааст. Сироҷиддин Муҳриддин гуфт, як бахши мулоқоти ӯ бо Сергей Лавров вобаста ба муҳоҷирон буд. По вопросам регулирования миграционных процессов. Дар масъалаи танзими равандҳои муҳоҷират ҷониби Тоҷикистон изҳор дошт, ки дар ҷараёни санҷишҳои нақшавӣ ва ғайринақшавӣ бо муҳоҷирон тибқи қонун бархурд шуда, ҳуқуқи озодиҳои бунёдии онҳо поймол нагардад. Аз тариқи ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон ба ҷониби Русия муроҷиатномае фиристода, хост то қонунӣ ва дуруст будани чунин муносибат дар баробари шаҳрвандони моро санҷанд. Проверить законность и приемлемость такого обращения в отношении наших граждан. Вазири корҳои хориҷӣ афзуд, ҷониби Тоҷикистон аз Русия хост, гурӯҳҳои кории ниҳодҳои вобастаи муҳоҷират, ки солҳои ахир таъсис шудааст, фаъол карда шаванд. Сергей Лавров, вазири корҳои хориҷии Русия, суҳбат аз муҳоҷирони тоҷикро тасдиқ ва авфи 2 сол пешро ёдовар шуд. Мо дар мавриди муҳоҷирони меҳнатӣ, тавре ҳамтои ман гуфт, суҳбат кардем. Мо ҳамеша ин мавзӯъро ба самте, ки президентҳо нишон медиҳанд, баррасӣ мекунем. Тақрибан ҳамеша мо хоҳиши афв кардани муҳоҷиронро қабул мекунем. Авфи ахири муҳоҷирон 2 сол пеш буд. Ба фикрам, 120 ҳазор муҳоҷир афв шуд, новобаста ба он ки онҳо қонунвайронкуниҳои маъмурӣ доштанд. Лавров гуфт, кишвараш минбаъд ҳам бо таваҷҷӯҳи зиёд ба манфиатҳои Тоҷикистон муносибат ва суолҳои пешмеомадаро қатъан тибқи қонунгузориҳои Русия баррасӣ мекунад. Иттифоқан, масъалаи муҳоҷирон имрӯз ҳамчунин дар дидори вазирони умури дохилии ду кишвар низ баррасӣ шудааст. Ҳарчанд бардоште ҳосил мешавад, ки бадрафторӣ бо муҳоҷирони тоҷик дар Русия ангезаи асосии ин сафару дидорҳо шудааст. Таҳлилгарони тоҷик онро талоши дигарбораи Русия барои ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё шомил кардани Тоҷикистон медонанд. Аз ин нигоҳ, фишор ба муҳоҷирони тоҷик дар Русия низ бахше аз ин талош шумурда мешавад. Well, there's several reasons that the Russian Foreign Minister Sergei Lavrov is probably in Tajikistan. I mean, the first one is that Возеҳ аст, ки ҳоло Русия ба муттаҳидон эҳтиёҷ дорад. Норозигӣ аз ҷанги Русия дар Украина зиёд аст ва Москав рафиқонаш дар ҷомеаи байналмилалӣ ва дар ҳама ҷойро аз даст медиҳад. Русия умедвор аст, ки Тоҷикистон ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё шомил мешавад. Membership in the Eurasian Economic Union, for whatever that's worth, it hasn't seemed to have made a lot of difference to Ин сафари якҷоя ба он водор мекунад, ки мо фикр кунем, ки ба ҳар ҳол Лавров ва вазири корҳои дохилии Русия мехоҳанд ҳамон таъсири бади он ҳодисаҳое ки ахмақиҳое ки полиси рус нисбати муҳоҷирони тоҷик кард, ҳамона каме ҳам бошад мулоим кунанд. Тоҷикистон ба даъватҳои Москав барои узвият дар Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ҳаргиз посухи рад надода, ҳамеша гуфтааст, ки суду зиёни ин узвиятро меомӯзад. Бархе аз муҳоҷирон тарафдори ин узвиятанд, вале мақомоти олии Тоҷикистон дар ин бора тасмим нагирифтааст ва ё тасмимаш манфист. Агар тағйире пеш наояд, ин сафарҳо танҳо иҷрои нақшаи солонаи ҳамкориҳо хоҳад буд, на чархиши дар равобити ду кишвар. Дар ҳоле ки Лавров бар пояи пайкараи Исмоили Сомонӣ гулчанбар мегузошт, тибқи хабарҳо боздошту тафтиш ва ҷаримаву ихроҷи муҳоҷирони тоҷик идома дошт. Ҳадсу гумонҳо дар бораи сафари кории Сергей Лавров ба Душанбе қабл аз омаданаш зиёд буд. Яке мегуфт, ҳадафи аслии ӯ тақвияти робитаҳо бо кишварҳои Осиёи Марказӣ аст, ки баъди ҷанги Русия дар Украина онҳоро дар ҳоли ногувор гузоштааст. Дигаре бар ин буд, ки сафари Сергей Лавров ҳеҷ ҷои тааҷҷуб надорад, зеро Тоҷикистону Русия даҳсолаҳо боз шарики стратегӣ ҳастанд ва мушкилоти ҷиддие дар муносибати ду тараф ҷой надорад. Ҳамкорам Тоҳири Сафар ин мавзӯъро пайгирӣ кард ва қабл аз барнома аз ӯ пурсидам, ки Сергей Лавров дар ин сафар ба кадом мавзӯъҳо тамаркуз кард. Қабл аз сафари Сергей Лавров ба Душанбе, Вазорати умури хориҷии Русия сари он таъкид кард, ки ду тараф дар аксари масоили байналмилалӣ назару мавқеи яксон доранд ва ин ҳам дар ҳолест, ки Тоҷикистон чанд даъвати Русияро, масалан шурӯъ кунем аз ба расмият шинохтани нимҷазираи Қрим, пас он вилоятҳои Донбас ва Луҳанск, ношунида гирифт. Сониян, Москав ва Душанбе дар мавриди ҳукумати Толибон дар Афғонистон низ ҳамназар нестанд. Москав дӯсти толибҳост, Душанбе на. Тоҷикистон аз таҷовузи Русия ба хоки Украина низ пуштибонӣ накардааст, ҳарчанд онро маҳкум ҳам накард, вале сукуташ сукути маънидор шуморда мешавад. Аз ҳамкорам Тоҳири Сафар ҳамчунин пурсидам, ки назарҳо дар бораи ин мушкил чӣ аст, таҳлилгарон чӣ мегӯянд. Тоҳир? Дарангез назарҳо ин аст, ки агар ҳар мушкиле ки дар робитаҳои Тоҷикистону Русия пеш омада бошад, мушкили бисёр бузург нест, чун Тоҷикистон аз назари сиёсӣ, амниятӣ ва иқтисодӣ сахт пойбанди Русия аст ва ба танҳои худаш, аз ҷумла аз уҳдаи рафъи мушкилот ва мудофиаи худ барнамеояд. Худи мавқеи ҷуғрофӣ ва сиёсатҳои геополитикӣ дар айни замон ин пойбандии Тоҷикистонро ҳам зиёдтар мекунад. Брюс Панир, таҳлилгари масоили Осиёи Марказӣ, ки дар гузориши ҳамкоронам ҳам суҳбат кард, мегӯяд, яке аз ҳадафҳои дигари сафари Лавров ба Душанбе ин аст, то нишон бидиҳад, ки Русия бо вуҷуди таҳримоти кишварҳои ғарбӣ ва инзиво танҳо намондааст. Ӯ ба мо гуфт, Русия шояд ягон масъалае бо сиёсати хориҷии Тоҷикистон дорад, масалан ба ин андеша, ки Тоҷикистон беш аз ҳад ба ғарб наздик мешавад. Брюс Панир аз ҷумла тамринҳои низомии Тоҷикистон бо Амрикоро намуна овард, ки чанде пеш сурат гирифт. Ва дигар ин ки ба қавли Брюс Панир, Русия аз он метарсад, ки Тоҷикистон ба Чин бисёр наздик мешавад, ки яке аз сармоягузорони асосияш ҳаст, ва биноан Русия ба Тоҷикистон аз тариқи Лавров паёме мерасонад ва шояд Сергей Лавров дар он ҷост, ки бипурсад, чӣ мушкилоте дар муносибатҳои Тоҷикистону Русия вуҷуд дорад. Ба андешаи мусоҳибони мо, возеҳ аст, ки Русия ҳоло ба Тоҷикистон ба ҳайси як шарик эҳтиёҷ дорад ва мехоҳад нишон бидиҳад, ки дар чорабиниҳои бузурге дар Русия сарони кишварҳои хориҷӣ ширкат мекунанд ва Москав дар инзиво намондааст ва танҳо ҳам гузошта нашудааст. Ташаккур, Тоҳири Сафар назару таҳлилҳоро дар бораи сафари Сергей Лавров ба Душанбе хулоса мекард. Баҳси як хонавода бо келини собиқ дар Файзобод, ки чанд сол боз идома дорад, то ба пулису додгоҳ рафта, ҳанӯз ҳам ҳалли худро наёфтааст. Сабаби баҳс мисли аксар дигар ҷанҷолҳои хонаводагӣ манзили зист аст. Латукӯби кӯдаки хурдсоли яке аз тарафҳо ин баҳси чандсоларо якбора печидатар кардааст. Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло тафсилоти бештар доранд. Ин зан иддао дорад, ки келини собиқи хонавода духтари 4-солаашро латукӯб кардааст. Сабаб, ба гуфтаи модар, ин будааст, ки онҳо ба додгоҳ шикоят карда, хоҳони берун кардани келини собиқ аз ҳавлияшон шудаанд. Шаби дуроз гирифтам то соати 10 шаба хонаи раиси маҳалла рафтам, хонаи ҳамсиё рафтам, ки гудаки мана бидин ба ин ҳолат. Химазад гуфтум, гудак мана битарика гуфтум, бачаш худаш бо гудак ма чӣ мезана гуфтум. Худам дар ма гуфтум, дар ба дари балесо гуфтум, бо гудак мана кратари. Натиҷаи ташхиси тибби додгоҳӣ ҳам, ки нусхаи аз он дар дасти Радиои Озодӣ ҳаст, осори зарбулат дар бадани ин кӯдакро муайян кардааст. Ин зан мегӯяд, пас аз гирифтани натиҷаи ташхис ба пулиси ноҳия шикоят бурд, аммо дар идораи корҳои дохилии ноҳияи Файзобод гуфтанд, ҳеҷ шикояти расмие дар ин маврид ворид нашудааст. Экспертиза овардам, духтарама гуфт, ки гурдаи чап шай гуфта. Барин да больница хов, барин ховш кунем, гуфтум, ман пул надорам, каҷо. Ҷо се ҷои шаҳрда бурдан, ҳеваром қайсингло гуфт, ки набода худ зада бошӣ, гуфтум, худам назадам, гудак ма экспертиза изида спордум наше, гуфт, ки ай ту нест, ай гуфт, ай одами бегуноҳ, ай гуфт. Зебо Бобиева, келини собиқи хонавода, ки ҷониби дигари баҳс аст, гуфт, ӯ кӯдакро назадааст ва ин ҳарфҳо дар нисбаташро туҳмат донист. Занака ақлиш камта беҷоай, саломатӣ соз нест, ира истифода бурдесиянд. Проблемаи хонавода хона ҳай, манзили истиқоматӣ. Чӣ туҳматҳои дар ҳаққи ма карданд, дар прокуратура доданд, дар суд доданд, дар ким ки ҷо навистанд, ҳама аризаҳошона санҷидан биромаданд, задан бинимаш, ина бинима каҷала мизанак зад шикаст. Ҳуснигул Камолова мегӯяд, чанд соли пеш баъд аз марги шавҳар бо Латиф Бобиев дубора оиладор шуд. Ба гуфтаи ӯ, Зебо Бобиева собиқ келини хонавода аст, ки пас аз ҷудо шудан аз шавҳараш дар ҳавлии онҳо маскун шудааст. Шавҳари ин зан низ аз муносибати бади келини собиқаш шикоят мекунад. Вай гуфт, соли гузашта Зебо Бобиева ҳамроҳ бо писараш ҳамсари ӯро латукӯб карда, чанд узви баданашро шикастанд. Ин ҳамин истиқони ҳамеша дуру меравад, чашм зарар мекунад. Биниш яъне ма будни хел. Ҳоло Латиф Бобиев, шавҳари ин зан, ба додгоҳ шикоят кардааст, ки келини собиқашро аз ҳавлӣ берун кунад, чун пайваста онҳоро азият мекунад. Дар додгоҳи ноҳия гуфтанд, шикояти ин хонаводаро дар мавриди берун кардани келини хонавода аз ҳавлӣ баррасӣ доранд. Хеле мекунанд, ин борад я дили ҳами ина то куҷо мегӯм, ки орган нест дар райони Файзобод нест. Дили ҳамира 7 даст гузашт. Иш метиҳад, я чӣ мекунам, мегир, я дигарш метиҳад, я дигарш метиҳад, я дигарш метиҳад. Ки буд аввал 6 одам гузашт дилаш. Охир охирон, охир охирон мегиранд, ҷавобшон ҳар хел мекунанд. Меояд, ир гунаҳгор мекунанд, ир нол мекунанд. Латукӯби кӯдаки хурдсол баҳсу ҷанҷоли чандсолаи ду хонаводаро дар ноҳияи Файзобод печидатар кардааст. Мақомот дар ноҳия мегӯянд, аз ҷанҷол дар ин хонавода хабар доранд. Дар додгоҳи Файзобод низ гуфтанд, соли гузашта дар пайи як ҷанҷол, ки Зебо Бобиева чанд узви бадани Ҳуснигул Камоловаро шикаста буд, парванда боз карда, ӯро барои авбошӣ ҷарима карда буданд. Вале маълум нест, қазияи латукӯби кӯдаки хурдсол ин дафъа бо чӣ анҷом меёбад. Сарвинози Рӯҳулло, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. Бинандаи азиз, ташаккур барои ҳамроҳӣ. Барномаро бо ҳамин гузориш аз Файзобод ба поён мебарем, вале хабару гузоришҳои бештарро шумо метавонед ҳар лаҳза дар сомона ва саҳфаҳои дигари Радиои Озодӣ дар Твиттеру Телеграм, Фейсбуку Инстаграм ва Одноклассникиву Тикток пайдо кунед. То мулоқот дар барномаҳои оянда худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори шумо.